то ҳамин фарзанд худаш тавоно нашаду, худаша сер накунаду, худаша таъмин накунаду, аз худаш зиёдатӣ нашад ки як кас ба ёрдам кардана сар накунад, ягон хешу табор ё додахоҳар ҳақ надорад ки пеши вай биёд қарз дигуд. ҳамин мардуми мо ба чӣ хел аст? Агар як кас тавоно шад, дар он як авлод ба як кас тавоно, ҳама хешу табор проблемаш қатъи бар пеши вай мебиёд. Дуруст? ҳама мебиёд. Инаш проблемаи мурда дорад, ваш зинда дорад, инаш касале дорад, ваш чӣ дорад. А шумо маҷбуред ки кунед. Ва ё ҳамин хел қонун қабул кардагӣ кадом як бобокалонаш ки то ҳамин фарзанд худаш калон нашаду, худаш проблемаҳои худаша буд накунад, худаша таъмин накунад, худаш додана сар накунад, ягон кас ҳақ надорад ки пеш биёд. Чӣ ки во мегуфтаст ки а меваи ҳосилаш тияд вай беҳтар аст чем а тухмаш гирифтан. Ин ҳама чӣ ки ҳозир вай камака капитал дорад, а ту пурси